салом дӯстони азиз, дар вақти мактабхонӣ муаллимон моро маҷбур мекарданд то карат-каратро аз ёд кунем, зеро мегуфтанд ки агар дар кӯча ягон кас туро пурсад, шарманда нашавӣ. Аммо медонед чӣ? Дар ин 25 соли умрам то ҳол касе маро дар кӯча напурсидааст ки бачаи кӣ мешавӣ. Вале агар дар ҷое аз шумо пурсиданд ки футбол аз куҷо манша мегирад, бигӯед ки ин ҳам китайский аст, зеро футбол дар Чин чанд аср пеш аз милод сарчашма мегирад ки тадриҷан дар Юнон ва Рум маъмул гаштааст. Аммо футболи муосир соли 1866 дар мактабҳои англисӣ ташаккул ёфта, тадриҷан дар тамоми ҷаҳон паҳн шудааст. Дар аксар бозиҳои футбол лаҳзаҳои хотирмонӣ сабт мешаванд ки баъдан ҳамчун факти тарихӣ мо онҳоро истифода мекунем. Дар ин видео бошад, ман ба шумо ҷолибтарин ва факту лаҳзаҳои футболро қисса мекунам. Гуфтаниҳои ҷолиб дар пеш аст, пас нагузаронда наворо тамошо кунед. метавон гуфт ки футбол ин ҳамбастагии қудрат, суръат ва маҳорат буда яке аз маъруфтарин бозиҳои ҷаҳон аст ва ин бозии ҷаҳонӣ мухлисони зиёде дорад ки ҳамарӯза бозиҳои дастаҳои гуногунро тамошо мекунанд. тибқи омори ахир дар 200 кишвари ҷаҳон беш аз 250 миллион футболбоз мавҷуд аст ки ин воқеан бузург аст. футболро метавон яке аз даромадноктарин варзишҳои ҷаҳон номид, зеро барои ин намуди варзиш ҳамасола миллиардҳо доллар масраф мешавад. асоси футбол он аст ки ду даста 11 нафарӣ 90 дақиқа дар майдони дарозиаш аз 90 то 120 метр ва паҳноияш аз 45 то 90 метр аз қафои тӯб медаванд. Исте 90 дақиқа аз қафои як тӯб? Ин чӣ хел тӯб будааст? шакли имрӯзаи тӯби футболро баъдан фикр карда гирд сохтанд. Дар асл тӯби футбол мисли тухм буд. тӯби футбол аз 32 қисмат иборат аст ки ҳар кадоме яке аз 32 кишвари Аврупоро ифода мекунад. ин 32 қисмат 26 кунҷа ва 12 панҷкунҷаро ташкил медиҳад. ҷолиб ҳам он аст ки Покистон тақрибан 80% тӯби ҷаҳонро истеҳсол мекунад. футбол воқеан маъмултарин намуди варзиш дар ҷаҳон аст. аввалин ҷоми ҷаҳонии футбол соли 1930 дар Уругвай доир гашта 13 даста рақобат карданд ва Уругвай барандаи ҷоми ҷаҳон шуд. мо дар болотар гуфтем ки 22 нафар аз қафои тӯб медаванд ва исбот шудааст ки дар бозии маъмулии футбол як бозингар тақрибан 9,6 километр медавад, вале боз ҳолатҳое ҳастанд ки футболбозон шояд 10 баробар зиёдаванд. масалан соли 1998 ҳангоми бозии футбол бар асари бархурд, яъне як моҷаро шуд дар бозӣ, ҳама 11 бозингари тими футболи ҷумҳурии демократии Конго кушта шуданд. яъне дурӯғ аст ки ҳангоми ин бархурд, ин задухурд варзишгарон нагурехта бошанд. ҷолиб ҳам ин аст ки касе аз тими рақибони Конго дар ин ҳодиса осеб надидааст. агар дар аввал тӯб ранги тухм буду ду даста аз қафои он медавиданд то онро вориди дарвозаи ҳарифон кунанд, пас инро ҳам донед ки дар ибтидо дарвозаҳо тур надоштанд, яъне дарвозаҳоро бо сабадҳои бофташуда месохтанд. мегӯянд ки одатан танҳо 7 кишвар Уругвай, Италия, Бразилия, Олмон, Англия, Испания ва Аргентина барандаи ҷоми ҷаҳон шуданд ва ҳамин ҷоми футбол дар 90 соли худ як маротиба берун аз Амрикои Ҷанубӣ ё Аврупо, як маротиба дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва як маротиба дар Африқои Ҷанубӣ ва як маротиба дар Ҷопон ва Кореяи Шимолӣ, Кореяи Ҷанубӣ баргузор шудааст. норвегия ягона тими миллии футбол дар ҷаҳон аст ки ҳеҷ гоҳ аз Бразилия мағлуб нашудааст. Бразилия бошад 2 бор мизбони ҷоми ҷаҳон шуд, аммо дар ягонтои онҳо ғолиб наомадааст. ҷоми фифа тамошобобтарин чорабинии варзишӣ дар ҷаҳон аст. Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед ва Барселона бошанд. аз ҷумлаи арзишмандтарин клубҳои ҷаҳон ба ҳисоб мераванд.
болотар мо дар бораи як бархурде гуфтем ки дар натиҷаи он 11 бозингари Конго кушта шуданд, вале пештар аз ин дар соли 1964 ҳукми нодурусти довар дар бозӣ миёни Аргентина ва Перу боиси шӯришҳо шуд ки дар он 30 мухлис кушта шуданд. шояд боваратон наояд ки бузургтарин варзишгоҳи футболи ҷаҳон дар шаҳри Пхеньяни Кореяи Шимолӣ ҷойгир аст ки метавонад 150 000 тамошобинро қабул кунад. барои узви фифа шудан таға лозим нест, алаф лозим. яке аз чизҳои ҷолиби футбол ин аст ки Гренландия наметавонад узви фифа бошад, зеро он алаф надорад. алаф бизнес кардан дар кор. соли 1953 ба Джеймс Бонд пешниҳод шуд ки дар дастаи Манчестер Юнайтед бозӣ кунад. дидед, актёрҳоро хоҳиш мекунанд ки футбол бозӣ кунанд, вале истед, инро фаромӯш накунед ки то соли 1991 дар Миссисипи мардумро барои футболбозиашон мезаданд, ҷарима мекарданд ва чандин намуди ҷазоро ҷорӣ мекарданд. зеро медонед чи то соли 1991 футбол дар Миссисипи як намуди варзиши ғайриқонунӣ буд. актёрҳо гуфтему ин ҳолост ки баъзе футболбозон дар майдон аз актёрҳо беҳтар шоу мекунанд. дар ибтидо футбол яккаме жёстки мегузашт, баъд қоидаҳо тағйир ёфтанд. гап сари қоидаҳои футбол меравад. дар солҳои 1800 дастаҳои варзишии Англия кӯшиш мекарданд ки маҷмӯи ягонаи қоидаҳои бозии футболро муқаррар кунанд ва баъзе дастаҳо мехостанд ки дастони худро барои идора кардани тӯб истифода баранд ва аз ин рӯ онҳо варзиши регбиро ба вуҷуд оварданд. дӯстони азиз, ин навор мувофиқи талаби бародарон омода шуд ва дар барномаҳои оянда боз дар ин плейлист наворҳои ҷолиби варзиширо пешкаши шумо мегардонем. агар писандатон омад, пас лайкро пахш карда ба мо обуна шавед ё фикру назаратонро дар комментария бинависед, то дар қисматҳои баъдӣ онҳоро иҷро кунем. то дидан, саратон мисли майдон сабз бошад.